иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. ассалому алайкум тамошобинони арҷуманд. барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди самтҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти корҳои дохилии кишвар, пешгирӣ, ошкорнамоӣ ва мубориза бар зидди вайронкунӣ ва ҷиноят маълумот медиҳад. дар студия бо шумо Рухсор Таваллузода. дардноку аламовар аст ки баъзе аз наврасон ба бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта, тамошои филмҳои мазмуни ваҳшоният майли зиёд доранду дар баъзе маврид чун қаҳрамони филм ё бозии дидаашон рафтор мекунанд. расонидани зарари вазнӣ ба саломатӣ бо истифода аз корд, олоти тези буранда ва як нафар хонандаи мактаб нисбат дода мешавад, ки дар натиҷаи муноқиша бо ҳамсоли худ дар шаҳри Хуҷанд содир кардааст. шарҳи ин ҳодиса дар гузориши Акбар Шарифӣ. шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд нисбати навраси 17-сола хонандаи мактаб Абдумалик Абдуллоев, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмониви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои содир намудани ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ бо дастрасии талаботи моддаи 110 Кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо истифода аз корд, олоти тезу буранда ба гумонбаршуда нисбат дода мешавад, ки дар натиҷаи муноқиша бо ҳамсоли худ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд содир кардааст. ҳолати мазкур бори дигар собит менамояд, ки бо худ гирифта гаштани корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда оқибати хуб надорад. барои чӣ гапатон гирифт? Пушти Инстаграм. Чӣ гап? Чӣ хел шуд? Ҳама хайр мера билетиш гуфт, ман билетиш гуфтам, хайр гап гирифт. новбасазоне ки иштирокчиёни ҳодиса ҳамдигарро хуб мешинохтанд, дар кӯчаи Гагарини шаҳри Хуҷанд бо ҳам муноқиша карданд ва тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад, баҳси онҳо аз мукотиба тавассути шабакаи интернетии Инстаграм оғоз ёфтааст. ба фарзияи тафтишот, олоти бурандаи дар ҷиноят истифодашударо гумонбаршуда Абдуллоев пешакӣ бо худ овардааст, ки қасдона будани ҳаракатҳои ӯро исбот менамояд. корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда дар дасти ноболиғон амали ғайриқобили қабул ва ношоистаест, ки оқибати нохуши онро мо дар гузориш ҷой дода итминон дорем, ҳамчун зангулаи бедории масъулияти падару модарон ва мақомотҳои дар тарбияи ноболиғон манфиатдорро бедор месозад. фаъолияти бобарури оперативии ҷустуҷӯи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Заъфарободро дар кушодани ҷинояти дуздии чорво дар минтақаи маъмурӣ ва ҳам Спитамену шаҳри Истаравшан муваффақ гардонида ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки шаҳрвандон Бекназаров Элдар соли таваллудаш 1997 сокини ноҳияи Спитамен ва пешсуршуда Ҳоҷибоев Меҳрод соли таваллудаш 1990 сокини ноҳияи Заъфаробод нуқта гузошт. ин гурӯҳи созмонёфта, ки ба фарзияи оперативӣ боз як шахси дигар низ ба он ҳамроҳ мебошад, дар содир намудани 8 лаҳзаи дуздӣ ва тасарруфи 9 сармоли калони шохдор гумонбар мебошанд, ки бо истифода аз сабукрави тамғаи Деонексия амалҳои яғмогариро дар ҳудуди ноҳияҳои Заъфарободу Спитамен ва шаҳри Истаравшан анҷом додаанд. ҳаминҷа омадем 5-6 саргов истодагӣ буд. баъдам инҷа як саргови майда гирифтем рафтем. بعد دویم کردیم اومدیم دویمش هم گرفتیم رفتیم. اساساً چه مکان‌ها رو انتخاب می‌کردید برای دویم؟ اساساً همین لای روا را قصه بایم گونه باشد می‌گرفتیم می‌رفتیم. اتفاقی سه نفره در جنایت گمانبر و مقصدی یگانه به دست آوردن مبلغ مفت متحد کرده است. مکانی قلعه دزدیباب این زمین‌های صحرایی به راه نقلیاتگرد نزدیک و چاروای در آنجا مخ کرده شده میباشد. به نظارت بودن چاروا امکان میداد که گمانبران آزادانه به مقصد رسند. آنها همه عملهای دزدی را چی در ناحیه ظفرآباد و چی در حدود ناحیه اسپیتامن و شهر استرافشان در دل شب صادر میکردند. جایز به تاکید است که گمانبرشته‌ها چاروایی را تصرف میکردند که در داخل سبوکرو غنجد و با این خاطر داخل آن را برای دزدی‌ها مطابق کرده بودند.
میامدیم سه کسه همینجا میگرفتیم جوسش معده ترشه که موشون میگونجدگیشه میگرفتیم میرفتیم گوی تسارشتر کجا برده میفروختش نوستمه мақомоти милитсияи ноҳияи зафаробод ҳарчанд дар аввалин лаҳзаи содиршавии дуздӣ барои боздошти дуздон кӯшиш намуда бошад ҳам аммо баъди ба қайдгирии 4 лаҳзаи дуздии нокушода дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гумонбаршудаҳо меҳроҷ ҳоҷибоев ва элдор бекназаровро ғофилгир кард. Як тан аз шарики ҷиноятии онҳо ки шахсияташ барои милитсия муайяну ошкор аст айни ҳол аз мақомоти тафтишотӣ пинҳон шуда бошад ҳам ҳатман подоши амалашро хоҳад дид. маҳз беҷазо мондан ва манфиати муфт ба даст овардан гумонбаршудаҳоро ба иқдомҳои тозаи ҷиноятӣ роҳнамоӣ кардааст аммо бо дастгир шудан хавфи зараррасонии онҳо барои ҷомеа бартараф гардид. این بهبودی کلانترین شد که دوزار یافته همین خلق آسایشته که زندگی میکند کار خود را پیش میبرد حیات خود را دهقانا به جور نمیشه. оғози парвандаи ҷиноятӣ оқибати кирдори ба ҷомеа хавфнок будан милитсияи ноҳияи зафаробод кӯшиш карда истодааст ки зараре ба шаҳрвандон расонидашуда барқарор карда шавад, яъне 9 сармоли калони шохдорӣ аз ҷониби гумонбаршудаҳо рабудашударо ба соҳибонаш баргардонад. чанд рӯз қабл навори муноқишаи як гурӯҳ ҷавонон дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид ки вокунишҳои манфии шаҳрвандонро ба миён оварда аз вазорати корҳои дохилӣ дархост намуданд ки ҳодисаи мазкур таҳқиқ карда шуда гумонбарон ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шаванд. дар натиҷа муайян карда шуд ки ҳодисаи мазкур санаи 19 июли соли ҷорӣ тақрибан соати 16:00 дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Ёвон рух додааст. кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар асоси хабари фаврӣ дарҳол ин нафароне ки тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон кардаву якдигарро мавриди латукуб қарор доданд муайяну боздошт намуданд. ин нафарон Нуриддинов Парвиз, Садриддинов Ҳафиз, Ятимов Адҳамҷон, Зарипов Раббонӣ, Наздинзода Пайрави Сафаралӣ сокинони ноҳияи Ёвон мебошанд ки бинобар доштани хусумату бадбинӣ нисбати якдигар даст ба гиребон шуда якдигарро латукуб намуданд. айни замон вобаста ба ҳолати мазкур маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда нисбати ин нафарон тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне авбошӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мавриди тафтиёти пешакӣ қарор дорад. милитсияи пойтахт аз қонуншикании боз як нафар зан хабар медиҳад. ин нафар ба хотири даромади муфт ба серу ҷоду ва дилгармӣ машғул гардида бо ин роҳ аз мизоҷонаш маблағ ба даст меовард. ҳамкоронамон оиди кирдорҳои маккоронаи ин зани сергар гузориш омода намуданд. боварӣ ва эътимод ба фолбинону ҷодугарон ва аз онҳо талаб намудани кӯмак дар доираи ҳамаи қонунҳои диниву ҳам башарӣ мамнӯъ аст. мутаассифона гарчанде ҳилаву макр ва ботил будани афсонкориҳои ҷодугарону фолбинҳо кайҳо ба инсоният маълум гардида бошад ҳам вале маҳз эътимоди баъзе аз шаҳрвандон боиси аз байн нарафтани ин тоифа гардидааст. кормандони мақомоти милитсия бо мақсади пешгирӣ ва раҳоии шаҳрвандон аз шарри чунин тоифа пайваста чорабиниҳои мақсаднокро амалӣ менамоянд. аз ҷумла дар натиҷаи пешбурди як қатори чорабиниҳои санҷишӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳрванд Зоирова Фотима Саидовна соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи кӯчаи Панҷуруди ноҳияи мазкурро ки муддати тӯлонист ба фолбинию ҷодугарӣ машғул будааст дастгир намуданд. зимни санҷиш аз номурда миқдори зиёди лезва, қулфу калид, шамъ ва наъл ва дигар предметҳои барои сергариву фолбинӣ истифодашаванда дарёфту мусодира карда шуданд. чунони худи номурда иқрор намуд. 6 кораи нависондагим 6 кор барои кор гарм вай мемонад аввалои алол мемонад мекафуна ша гирён мекунам барои кушоиш корош дута гирён мекунам риштора месӯзонам захара дар гармӣ 3 бор мемонам кушоиш кора хулфам кушоиш кора яшам кушоиш кора. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Зоирова Фотима тибқи талаботи моддаи 482 кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. шаҳрвандони гиромӣ, айби дигаронро дида камбудиҳои худро ислоҳ намудан рафтори оқилона аст. мо гуфтем боқӣ хулоса ва амал аз шумост.
бо милитсия ҳамкорӣ карданро фаромӯш насозед. То дидори навбатӣ, хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70.